Якчанд саволҳои монанд дар бораи даврӯи мусбати хурдтарин функсияҳои тригонометрӣ, яъне синус, косинус, тангенс, котангенс. Яъне даври мусбат, яъне баъди чанд дараҷа ё чанд радиан функсияи шумо як тоб мехӯрад, яъне як даври пурра мегардад. Ва барои инро ёфтан чӣ кар мекунем? Як қоида аст, формула аст. Барои синус, косинус дигарай, барои тангенс, котангенс дигарай. Барои синус, косинус аввал вай кунем. Ин период даври мусбат ҳамчунге. Формула хе 2π тақсими b. b дар инҷо коэффициенти x аст. Биёед яхе истифода бурем. ҳозир нигоҳ кунед x тақсим 5. x ро ман яхе навишта метавонам x зарби 1 тақсим 5 ё ин ки 1 тақсим 5 зарби x. Аз инҷо ман дида метавонам ки коэффициенти x 1 тақсим 5. Ва ба формула мо агар монем мо 2π тақсими 1 тақсим 5 ва ин ба чӣ баробар мешавад? 10π баробар мешавад. Ҷавоби мо с мешавад. 253 нигоҳ кунем. Бо акнун дар инҷо косинус аст. Коэффициенти x чи аст? Ман инро ки навиштам 1 тақсими 2x, яъне 1 тақсими 2 аст. Боз ҳамин формула агар истифода барем чӣ мешавад? 2π тақсими 1 тақсими 2 коэффициенти x. Ин мешавад ба 4π, яъне ҷавоби мо 4π мешавад. Якчанд савол тез мехоҳем кор кунем, чунки бисёр омодагӣ ва ҳар хеле намуд. Дар инҷо чӣ омадагӣ? Масалан, хурдтарин синус 3x, яъне формулаи мо 2π тақсими 3 ихтисор намешавад, яъне d. Нигоҳ кунед, дар инҷо агар дар дунёи қавс бо дигар дараҷаҳоям биёяд, градусҳо биёяд, чӣ кор мекунем? Коэффициенти x ҳам дар кор аст. Дар инҷо чӣ мешавад? 2π тақсими 2, яъне ба π баробар аст. 280 котангенс ва тангенс формула хел аст. 2π не ба π аст тақсим b, коэффициенти x бо он хел. Ва дар инҷо мебинам коэффициенти x 1 тақсими 3 аст, яъне чӣ мешавад? π тақсими 1 тақсими 3, яъне 3π мешавад. Ҷавоби мо d мешавад.